7 телефони арзоне ки нархҳои ҳамаша барои шумо гап мезанам. Патоки нави телефонҳои арзон дар магазини Realphone омадагӣ. Видеоро то охир тамошо кӣ. Агар подписия кардагӣ набошӣ, подписия кӣ, лайк мон то ки дига ёр рафиқои шумон ай видео бохабар шаванд. Сар мекунем ай телефони Redmi A3. Телефони Redmi A3 нархи телефон 4990 рубл дохили комплект шуда. ҳеҷ надора, фақат кабел ва блокпитана дора. Дизайн телефона бинем ки телефон чӣ хел дизайн дора. Тарзи кори телефон боша, экрани телефон 20 Гц плавни экран кор мекуна, 13 мегапиксел камера дора. Телефони дигари боша Redmi A5. ин телефон боша як уровень баландтар ай телефони Redmi A3 ки дар дохили комплектация зашини пленка чихол прозрачный ва кабелу блокпитана оригинал дора. Дизайн телефона бинем ки телефон чӣ хел дизайн дора, свети кабуд, сиёҳ, сабз ва свети сирх мешавад. Телефонро метавонем ки телефона ба нархи 5490 рубл ай магазини Realphone дастрас кунем. Телефони дигари бошад телефони нав баромадагӣ, телефони Redmi 15C. Шумо 12C, 13C, 14C агар дар ёд дошта бошен, ин телефон нав баромадагӣ, телефони Redmi 15C ки дизайн телефон пашти ба телефонҳои Redmi Note 14 монандаи. Дута камера, якта спишка ва основной камера телефон боша 48 мегапиксел мешавад. Тарзи кори телефона бинем ки телефон чӣ хел плавни экран кор мекуна. Ман ахтом бинем ва баҳочен нархи телефон бошад дар магазини Realphone ай 13990 рубл сар мешава. Вобаста ай памят оперативкаш нархшам пасту-баланд шуданаш мумкин аст. Ва телефони арзон дар байни моделҳои Samsung. Агар кадом тарафдори Samsung метавонед ки ба нархи 7990 рубл Samsung Galaxy A06 бигиред ки ин телефон дута камера, якта спишка, 50 мегапиксел основной камера, экрани телефон боша 120 Гц плавни экран кор мекунад. Ва тарзи кор карданашам метавонед ки худтон тамошо кунед ва дар комментария баҳотен. Нархи телефон памят 64 ай 7990 рубл сар мешава. Ва телефони моделҳои Tecno боша, агар шумо телефони Tecno Go 1 дар ёд дошта бошен, ҳозир Go 2 баромадагӣ ай. Дизайн телефона бинем ки ба телефонҳои iPhone 16 обични монанда ду камера боло поён, якта спишка, ин телефонам экран 120 Гц плавни экран кор мекунад. Телефон заряд надошта бахши зиёд барои каншода наметонем. Дар видеои калон худо хоҳад ки обзори калонша мебурем. Нархи телефон бошад дар магазини Realphone ай 6990 рубл сар мешавад. Подробни бо нарх навороз мегӯям ки бояд ки якҷо тамошо кунед. Телефони Tecno, телефони Infinix Smart 10 боша, ин телефон пашти ба iPhone 16 обични телефон монанда NFC қабул мекунад +1, IP64 защита брызги пили дора, 120 Гц плавни экран телефон кор мекунад ва нархи телефон 6990 рубл метавонед ки Smart 10 яъне модели Infinix харидорӣ кунед. Ва чӣ хел десен телефони популярни, телефони легендарни, телефони Itel A70 ки нархи телефон дар магазини Realphone 8000 рубл ай. Шаҳр нест характеристика телефона гап занам барое ки ҳаматони телефона мешиносен. 8500 рубл. Агар ба шумо хоҳед телефонро дар кор дошта бошед, телефони арзон, метавонед ки ба Realphone муроҷиат кунед. Ногуфта намонад, нархҳои ҳама телефонҳоро шумо метавонед ки телеграм канали Realphone Москва дар омада полностью подробно тамошо кунед. Поиск медароен Realphone нижний тире мост мезанед. Ман чӣ хеле ки дар ҳамин штрих-код нависондагӣ Realphone просто мезанед, меброяд. Дар инҷа бошад нархномаи ҳамаи телефонҳо, моделҳои iPhone, Samsung, Tecno, Honor, Infinix, Itel ҳамаи намудаш омадагӣ. Батонед ки подробни ҳамаи нархномаро ай телеграм канали Realphone Москва тамошо кунед. Рақамҳо дар рӯи экран барои занг задан ва заказ кардан. Метавонед ай ҳозир телефонта вибр кунед.